ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 8 декабри соли 2021 1000 рубл 151 сомонӣ бу 50 дирам, $100 1129 сомонӣ бу 84 дирам. Дар имрӯзанабормон 12 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо аз 80 000 сомонӣ сар мешаванд ва дӯстони азиз, хонаи кредит ҳаст аз шаҳри Душанбе. Барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Боз хонаи бо нархи 115 000 сомонӣ ремонтош хати аз шаҳри Душанбе ҳам ҳаст. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ба маълумоти пурраи оиди хонатон роя кунед. Агар хона гуфтеса бошед дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар корай. Бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон, чойра Булоғда. як хонага бо масоҳати 24 метри квадратӣ, масоҳаташ бениҳоят кам мебошад, лекин барои ҳамин нархаш ҳам паст аст. дар дуюм ошонаи бинои навастройка худи Дом аз 3 ошона иборат аст. Дом техпаспорт дорад. хона ремонт дорад, медарои зиндагӣ мекунем, об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатош 100%, чиқдир гуфтем, техпаспорт дорад. нархаш 115 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 3.5 сотих замин, времянка, як қад андохтагиай дар шаҳраки Шарора, тарафи политехникуми шаҳри Душанбе наздикай, я айраҳи калон 200 метр дур мебошад. замин обиай, свет дорад. нархаш 80 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, бивши Ленский район, 5 сотих замин, 4 дар хона бо подвал дорад. хона таъмир дорад. ду намуд об, оби ҷубор ва оби нӯшокӣ дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш тайёр. нархаш 350 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, территорияи Докпушти, кинотеатри Зебунисо, 6 сотих замин, 2 этажа, 3 этажаш мансард, 330 метри квадратӣ, тирезаю дар ҳаст, просто пока снимат кардагиянд. документош 100%, 340 000 сомонӣ. мумкин камтар арзон кунанд. ба наздикии хонаҳои поён мехезад. шароитҳои ин территория хубтар мешавад, мегӯяд соҳибаш. 7 дар хона дорад, недастроенӣ. рақамош дар рӯи экранай WhatsApp имо доранд. номеро 100% кор мекунанд. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курхонтепа, назди стадиони Пахтакор ва бозори Фаровон, боз мактабҳо, литсей ва мактаби 6 дар наздикиш мебошанд. 3 дар хона дорад ва баня, кухнӣ, ҳоҷатхона, ремонти замонавӣ дар 2.5 сотих замин ҷойгир аст. нархи дастрас $22 000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат дӯстони азиз, об қатъиян проблема надорад, канализатсия ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ҷамоати Бустонқалъа, 3 хонага дар 6 сотих замин. об ҳаст, светам ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp доранд. нархаш 200 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. аз номи каналмон гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дӯстони гиромӣ, хонаи кредит ҳамин мебошад. барои ҳамин бо диққат гӯш кунед. як хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ, шуморо метавонед ба 2 хонага табдил диҳед дар 8-ум ошонаи бинои навастройка. худи Дом, дӯстони азиз, аз катлаванай сохтмонаш дар муддати 1 сол бояд ба анҷом расад. шумо метавонед хонаро тавассути насия, яъне кредит
харидорӣ кунед, пешпардохт лозимай аз 30 то 50% суми хонаро пешпардохт мекунед, боқӣ мондаша дар муддати 1 сол то супоридани дома месупоред. Ва дӯстони азиз, ба мошин ҳам алиш мешавад ҳамчун бартер. ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Шодӣ 3, гардиши аэропорт. Инфраструктураш хеле хуб буда, дар наздикии мактаби миёна, Садбарг, аэропорти байналмилалии Душанбе, академияи милитсияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, беморхонаи таъҷилии шаҳрӣ, коллеҷи педагогӣ, бозори Меҳргон ва гипермаркети Ашан, ҳамаи ҳамин чизҳо дар наздикии хона мебошанд. маҷмӯа дорои боғчаи кӯдаконаи замонавӣ барои 150 нафар мебошад ва масоҳати сохтмонии ҳамин маҷмӯа 3 гектарро дар бар гирифта, аз ин зиёда аз 2 гектарашро майдончаҳои кӯдакона ва варзишӣ, фаввораҳо, боғу гулгаштҳо барои сокинон ташкил медиҳад. ҳамчунин маҷмӯа дорои таваққуфгоҳи дарунаву берунаи замонавӣ барои ҳар як биноро дорад. нархаш 221 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алиш ҳам мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. марҳамат. ва дӯстони азиз, агар барои шумо ҳамин масъалаи кредит, рассрочка, ипотека шавқовар бошад, интересни бошад, хоҳед бисёртар маълумот гиред, пас дар YouTube канали мо, дар YouTube канали Dom TJ як навор бировардагием, номуш чӣ хел хонара кредит гирем дар Тоҷикистон. Дар поиски YouTube ҳамин чиза нависед, видеомон мебурад, тамошо кунед, ҳамаи маълумота мегиред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар, дар 4 микрорайон. як хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 3-ум ошёнаи бинои новостройка. худи дом аз 8 ошёна иборат аст. нархаш 180 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана, имо, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Хатиро, як дар хона, ҳуҷҷатхона, баня дорад. хона дар 4 сотиқ замин ҷойгир аст. дарахти мевадиҳандаам дорад. срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана, WhatsApp, имо доранд. соҳибаш илтимос мекунад ки харидор набошед, занг назанед. нархаш бо маслиҳат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар 12-ум шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка, доми тайёр, ҷойгир аст дар Гипразем, рӯ ба рӯи мактаби 91 ва бозори вориси Сомон. занг занед, биен бинен любой время, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 235 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4-ум шонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. балкон ҳам дорад. аристон, холодильник, стиральная машина, уголок, диван, ҳамаш навай, ҳамаш меистад. назди мактаби 23 ҷойгир аст. садикам дар наздикиш. хулос ҳама чиз дар наздикиш мебошад. нархи хона 250 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 дар хона дорад. 8 сотиқ замин. хонаҳо коробка мебошанд, яъне бе ремонт. кухня, душевая ҳамаш ҳаст. ҷамоати Нури Ваҳдат да ҷойгир аст. ноҳияи 5. нархи хона 155 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охиронд хонаи фурӯшӣ дар ин музанабормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. тамошобинони гиромӣ, агар аз тарафи мо ягон хатогӣ бошад, ягон камбудӣ бошад, изо накашед. илтимос аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, дар комментария нависед. ягон пешниҳодам доштагӣ бошед, дар комментария нависед. мо ҳама пешниҳодҳои шумо мехонем ва қабул мекунем, дида мебуроем. иншоаллоҳ ки медонад, як имена пешниҳоди шумоя мо қабул мекунему, дар навори ояндамон ҳамон чизро дохил мекунем. барои ҳамин ҳатман дар комментария фикрҳои худатонро
нависед ва дар каналмон обуна шавед. Видеоҳои моя ба ёру рафиқотон рой кунед. Иншоаллоҳ то охири соли 2021 бениҳоят наворҳои шавқовар мебурад. умедворам ки барои шумо писанд мешаванд. То боздид, барори кор шумода худо нигаҳботон боша. Бо шумо чун ҳар вақта бу Dom TJ ва Шаҳром. То боздид.